диққат кардестед. Чунки ин чиз як особенное свойство ҳаст ки фақат одамои муваффақ мешудагӣ ба ҳаст. ин ранги ками мана нигоҳ кунед, диққат кардестед. Мана мисол спортсмен. Ҳаме спортсмен ба мисол агар нигоҳ кунед, мана ҳаме одам ба ҳамин спортивни данни нест. Дуруст? ҳаме одам ба данни муваффақ шудан нест, успешни будан нест. барои ҳамин чизе ки ҳозир ҳамин одам гуфта, ин фақат ҳамон одамои ба ҳаст ки дар онаш як рӯз агар дам гирадага внутри мучение стар мешавад. Аз он ҳамин як рӯз вақтам бефоида гузашт, чӣ ба ин хел кардам, ман афсӯс мехӯрад. ё ки ҳамин ягон туй равад бисёр шинад, ё ки пеш ягон ҳамсинфое шинад ки ҳамсинфое ки ягон гапи бемазмун мегӯяд, суҳбате ки аз он суҳбат баҳра набарад, ё ки вай сразу ҳис мекунад ки бефоида, на пустую тратит время. Вай одам сразу ҳис мекунад. Ҳамин чи агар данни шумо бошад, ҳамин чи данни шумо ҳис кунед, алам кашедага, ман бовари комил дорам ки шумо муваффақ шудан метоед. Чиба ки аз таҷрибаи корем мегӯям. Аз таҷрибаи корем мегӯям ки ҳамин чи яке аз данни асосӣ аст. Чиба ки любой одам 24 соат вақт дорад як суткаба. ҳамин 24 соата чӣ хел истифода бурдан тоед, аҳвай вобастага муваффақ меша ё не?